Салом, достони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳати саломат ҳастен. Хуш омаден ба канали мо Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург ном дорад. Каналмона мо катиёчам пеш мебарем. Касоне ки мара надонам, номи ман Сабрина. 19 июлда ма худо хоҳад 13 сола мешам. Ман лицейда мехонам, синфи 7 мегзарам. Мебахшен, ма дар мактаби урусӣ мехонам. Россияда таваллуд шудам, Екатеринбургда фақат бо урусӣ гап мезанам. Барои мека мебахшен, ма камтар ба акцент гап мезанам. Ма театральная студия рафтестам. Ма бисёр дӯст медорам гитарнавозиро. Барои мека имрӯз ма ба шуморо камтар байдизикӣ мехонам. Гӯш кунед. Зик нашин. Спасибо, что посмотрели мое видео. Дар канале мо обуна шавен, зангулочаро зеркнен, лайк бимонен дар ҳама видеомон. Будроен комментарий нағз бинависен. Ҳама мепурсан, ай ма комментариёда менависан, ма тоҷикиро медонам. Ма тоҷикиро медонам. Неки камтар ма ба акцент гап мезанам, барои ки ма Россияда калон шудам, мактаби урусида хондам. Барои мика тоҷикиро камтар кати акцент медонам. Раҳмати калон, дӯстони азиз. Хайр, дӯстони азиз.